Ассалому алайкум, бародарони азиз. Газели фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш қарор дорад. Солиш 2000. Бензин, газ. Марҳамат кадомеда ки маъқулай. Номерои соҳибша мемонед, занг бизанед. Нархш боша 25000 сомон мега. Бо муомилаи соз мекардем. Кадомеда дар кор боша марҳамат кунед, занг бизанед. Бародарони азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи Вахш. Ҷамоати рӯдаки Айсентр 2 километр, минимум 2,5 километр мебарояд. Бародарони азиз, кадомеда ки дар кора занг бизанед, қатиш чах-чах кунед, гап хабар кунед. Карочи